Салому алейкум апоин, бархатҳои Дубаи тоза, либос 600 сомона, доставка ба ҳамаи ҷоро дорем, доставка дохили Душанбе, ройгонаи дӯстон. Касе заказ карданед, дар личка нависа ки дар WhatsApp рангуш отдели мепартоем, номерои WhatsApp дар рӯи экран ҳастед дӯстон. Ҳамаш Дубаи тоза дӯстон. Ду хел барқ дорем дӯстон. 600 сомона ва 450 сомона. 450 сомона дастгирмай хитои оригиналай дӯстон, якум сорча. Бисёриҳо ҳамира Дубай гуфта фурӯхтесане ки моли Дубай нест, моли хитои оригиналша. Фирмаи Кавсар меган, ҳамаи фирмаи сифати ирам назане ки ранги Дубай сифаташ нест. Ана Дубаи тоза либос 600 сомона. Касе заказ кардане дар личка нависа, сурати отдельниша мепартам, ки видеои дигариаш зад кунем, сурати ҳамаш ҳаста. Якта суратшон гирифтагем дӯстон. лайк, подписатсияро фаромӯш накунед дӯстон. Дастгирӣ кунед ютуба. Пешакӣ ба ҳаматон раҳмат барои подписатсия кардан, лайк монданатон. Тамошо кунед дӯстон. ҳамаи рангуш ҳастанд наличи.